ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. доруҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбехшавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо ва боз дигар ҳама намуди доруҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз оиди муҳориба байни ду муштарии худ Ислам Махаҷев ва Бенел Дарюш фикроша баён кард. Али Абдулазиз ба мухлисони ММА мегӯяд ки ба Дарюш баҳои кам надиҳед, чунки ин муҳориба муҳорибаи осон нахоҳад шуд. ман ҳардуи онҳоро дӯст медорам, аммо мо набояд ки ба пушти Бенел нигоҳ кунем. ӯ хеле ҷангори хатарнок аст ва ҳамчунин ин аввалин муҳорибаи Ислам Махачев зидди рақиб аз топ 5 аст. ин чиз ба ҳама маълум аст ва ин чизро ба назар нагирифта мухлисон ба пушти Бенел нигоҳ мекунанд. ин ҳайратовар аст. бо Ислам ҳамаи чиз фаҳмо аст. ӯ ба монанди муҳорибаи унвонӣ меҷангад. баъзеҳо бошанд мегӯянд ки Бенел барои Ислам рақиби сус мешавад. чунин суханҳо одамро девона мекунанд. онҳо ҳардуяшон одамони моанд ва ман ҳардуяшонро дӯст медорам. Бенел хеле бақувват шудааст, аммо Ислам ҳам ҳамчунин. ҳардуи ҷангоҳаро хеле бақувват шуданд ва аллакай ба наздикӣ мо мефаҳмем ки кадоме аз онҳо кист. аммо мо набояд ки ба пушти Бенел нигоҳ кунем, гуфтааст Абдулазиз. дӯстон, бисёри шумо оиди Бенел Дарюш мепурсед ки ӯ аз куҷост. зодгоҳи ӯ Эрон аст, аммо худи ӯ мусалмон нест. ӯ аз сириец аст. филми ҳуҷҷатии Бенел Дарюш дар дуюм канали мо ҳаст. касоне ки мехоҳанд даромада тамошо кунед. ҳамчунин огуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенел Дарюш рӯзи 27 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. топови ҷангвари UFC дар вазни ниммиёна Билол Муҳаммад боварӣ дорад ки то охири соли 2022 ӯ чемпиони UFC дар вазни ниммиёна мешавад. рекорди ман 10-1 аст. аз замони якум муҳорибаи ман бо Висенте Люке. ман сазовори реванш шудам. чанд қадаре метавонед оиди ман шубҳа кунед. ин муҳориба барои ман шахсӣ нест. қасос гирифтан барои ман шавқовар нест. ман дигар ҷанговарам. Висенте дигар ҷанговар аст. ин муҳорибаи нав аст. натиҷаи нав мешавад ва то охири сол ман чемпиони нав мешавам, навиштааст Муҳаммад дар Твиттер. хотиррасон мекунем ки реванш байни Билол Муҳаммад бо рекорди 23 ва Висенте Люке бо рекорди 21-7 рӯзи 16 апрел дар турнири UFC Epix баргузор мегардад. якум муҳорибаи онҳо соли 2016 баргузор гардида буд ва аллакай дар якум раунд Висенте Муҳаммадро бо тариқи нокаут шикаст дода буд. акнун рӯзи 16 апрел мо боз муҳорибаи онҳоро хоҳем дид. ва дӯстон, бояд гуфт ки айни замон вазни ниммиёнаи UFC яке аз вазнҳои конкурентӣ шудааст ва бисёр ҷангварони сахт ва нав пайдо шуда истодаанд. масалан, яке аз онҳо ҷангвари бебохти қазоқ Шавқат Раҳмонов. ӯ шаби гузашта дар турнири UFC рақиби худро дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст дода 15 ғалабаи худро ба даст овард. Шавқат рекорди 15-0 дорад ва ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом расондааст. яъне дӯстон, ягон муҳорибаи Шавқат Раҳмонов то қарори доваро рафтагӣ нест. ва чӣ хеле ке медонем ҳозир дар вазни ниммиёнаи UFC боз як ҷангвари дигар ба монанди Шавқат ҳаст ва ин ҷангвар Ҳамзат Чимаев аст. ҳардуяшон 27 солаанд. Ҳамзат рекорди 10-0 дорад, аз Шавқат рекорди 15-0. Ҳамзат дар UFC 4 муҳориба гузарондааст, аз Шавқат боша 3 муҳориба. ҳардуяшон ҳамаи ғалабаҳои худро фавран ба даст оварданд. барои ҳамин савол пайдо мешавад ки оё онҳо бо якдигар ҷангида метавонанд ё не? ва дар ин савол худи Шавқат баъди муҳориба чунин ҷавоб дод: доимо аз ман оиди ин муҳориба мепурсанд. рости гап одам хаста мешавад вақте ки доимо оиди як одам пурсон мешаванд ва хотиррасон мекунанд. сабр кунед, вақт ҳамаи чизро нишон медиҳад. вақташ меояд ки ӯ дар муҳорибаҳои худ ғолиб мешавад. мо бошем дар муҳорибаҳои худ ва баъд мо вомехӯрем. шояд ки мо дар муҳорибаи чемпионӣ вохӯрем. фикр мекунем ки ӯ якду муҳорибаи дигар гузаронда довталаб мешавад. баъд ман назди ӯ мерам, гуфтааст Раҳмонов.
ва дӯстон дар ҳақиқат чунин муҳориба хеле муҳорибаи шавқовар мешуд. аммо айни замон ҳамзадро аллакай муҳориба зидди яке аз ҷанговарони сахт Гилберт Бёрнс интизор аст ва шаби гузашта онҳо ба якдигар дар Твиттер таҳдид карданд. аввал ҳамзад ба Гилберт муроҷиат карда навишт: Гилберт Бёрнс, рӯзи 9 апрел. ҷавоби Бёрнс: ман тайёрам, бин ки визаи ту тайёр боша, ба наздикӣ хайпи ту тамом мешава. ҷавоби Чимаев: саволҳои визаро муштҳои ман дар чеҳраи ту ҳал мекунанд. финиш дар якум раунд, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки айни замон Гилберт Бёрнс ва Ҳамзат Чимаев дар рейтинги UFC дар ҷои 2 ва 11 қарор доранд ва агар ки Ҳамзат Бёрнсро шикаст диҳа, пас дар топ 5 рейтинги вазни нимёна дохил мешавад ва яке аз довталабони асосӣ барои камарбанди камару Усман хоҳад шуд. муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шумо ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротона нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонаободу сарбаланд бошен.